Doston Promotion Group тақдим мекунад. Намеравӣ ту аз назар чашмон хумори ман, садои ҳамнасози ту ба қалби зори ман. Куҷои ту наменамои ёри бепарво, вале ба пеши дидам аксар рӯзу шабҳо. Бигӯ ки то ба кайи манам дар ҷустуҷӯи ту, бигӯ ки то куҷо бошам ба гуфтугӯи ту. намеравад оҳанги гесӯяд дар ҷони ман ба ноз бӯи ту. касе ба гӯши ман бигӯяд ба номад нуқтамон, касе бихонадам ба гуфтугӯи бизабон. яке садо расад ки сад беохир аст, хатти садои ту то ҷовидон. ҳамон абрӯи ту то ҳанӯз аз дидам намеравад, мегӯям аз ту дил канам намешавад. гуфтам туро ки ошиқӣ як кори сода нест, дардӣ ба ҷон нишастам ба ҷон намеравад. мавҷи дарё мезанад худро ба соҳил ҳардам, ба гирдобаш мекашад зиндагиро алқадам. киштии коғазини кӯдаки мо куҷост, паҳлу ба паҳлу як нафас нишинем мо ба ҳам. ҳамон абрӯи ту то ҳанӯз аз дидам намеравад, мегӯям аз ту дил канам намешавад. гуфтам туро ки ошиқӣ як кори сода нест, дардӣ ба ҷон нишастам ба ҷон намеравад. мепурсам аз насим ҷону туро даре ба дар, номад ба лаб мерад ба дил бори дигар. насими раҳгузар шавад хуни ҷигар. ошуфта рӯҳо растаи аз ман баттар. ман аз сарнавишти худ шиквае надорам, агар даме диламро дар кафат гузорам. на мурғи булавасам парсанам ба ҳар кӯ, шикаста бо дилам гар ғамат надорам.